Ассалому алайкум мухлисони канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса бардуро чихелен, созен, хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Худованд ҳамеша настренотон зур боша бардуро, аки настрени ма ҳам набоша, не ки ма ҳаракат мекунам ки мисол қати шумо кам-кам шӯхӣ када гап занам ки мисол бо нагӯен ки и қай серьёзние имрӯз. Бардуро гӯш кинен. Дар ин навор хонаҳои арзон астай, хонаҳои арзонаш ай 75 000 сомон сар мешава ва якта дига 95 000 ҳам ҳастай. ва шаҳри Душанбе хонаҳои заминӣ бисёртарай ва квартираҳои бепули арзон ҳам ҳастай. Хулоса видеоро то охирша тамошо кунен. Аз куҷо хона замин квартира дар кораи дар комментария бинависед. Ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам. Дӯстони азиз ва касе ки хонаҳай, мошинай, квартирай, чизе ки барои фурӯш дорен, ҳамаи чиро бардуро мо реклама мекунем. Инами рақамҳо да имо WhatsApp да мисол чизе ки барои реклама дорен мо дарои кунем, мо рекламаш мекунем да хулоса. ва бародарҷоно ай шумо ягон чи намерава, фақат ҳамун ятаи лайкира барои пешравии мо биҷихен, касе меҳмонен подписатсия кунен ва дар комментария бинависен ки ака беҳтарин видео ана ака мерем ососта. дӯстони азиз, аввал видеоро мисол оли сар накардаем, бародарам мисол комментарияша бихонем. навистагие ки салом ба ҳама, беҳтарин видео не ки ҳамун хонае ки дар автоцентр буд 70 таша дорум гуфтагия 100 таи дигаша бибахша бо зури бад мешава гуфтагия. бардорои азиз, агар шумо ҳам комментариҳоям хеле фасон бинависен, ман ҳам дар ин видео рекламатон мекунем да. дӯстони азиз, мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ, не ки хишру акак. дӯстони азиз, бо диққат мара гӯш кунен. фақат бардоро ҳамин хишру гӯш карден ку ҳамаша мефаҳмен. дӯстони азиз, рафтем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, қариби аэропорт шуда. бардоро шаҳри Кӯлоб, қариби аэропорт, 4 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ, ремонташ миёнае мега. ов свет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, подвалам ним дора. нарша бардоро ва хоҳарои азиз 75 000 сомон мега, бо арзонам мешава. гуфтагия ки агар дар шаҳри Кӯлоб квартира боша, алишам мекунам. агар квартираи ремонтдор боша, гуфтагия болоиш сума метам. и бародар дӯстони азиз худаш дар Россия ба фикрам, ака мега ки ягон мисол ё буфурӯшимаш ё ягон квартира бигирам, мисол агар квартира ремонтдор боша, болоиш сума метам гуфтесай бардоро. хайна тамошо кунен, видеоша роӣ кардагия, набо дар бар экран мисол маълумотоша навистагиам, чени дар корӣ. ва касе ки харидорем бардоро занг бизанен, хонаи арзона аз шаҳри Кӯлоб бихарен, қариби аэропорт шуда будай. тамошо кунен. бардорои азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бовар ками сум мешид, ҳози ҳамин хонаро мехаридам да. хонаи зурай, нархш арзонае. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. даромадани бардорои ҳамин ноҳияи Файзобод да будай, қариби постиш да. 12 сотиқ заминда 3 дархонаи фасон кардагӣ, ремонт дора, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дора. бардоро оғалам доштай. нарша 210 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен, савдо ҳам мешава. номерои телефон шамондагим бардоро дар ин номерои поёнгиш имо WhatsApp дора. касе харидорен, дӯстони азиз, занг бизанен, хонаи арзона аз ноҳияи Файзобод бихарен. 12 сотиқ заминаи бардоро и 100% меарза. бародарҷоно, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, мисол агар аётон набаромада боша, гуфтам ки ай шаҳри Душанбе хонаҳои заминӣ бисёртарай. бардорои ин ҳамин хонаҳои заминиро ака сар кардем ай шаҳри Душанбе. хушрӯ гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, қариби молбозори навш. касе ки мол бизнес боша, ҷои зур дайда. бардоро шаҳри Душанбе, қариби молбозори навш. ана 3 сотиқ замин дархона кардагӣ, ремонт дора, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона қариб маҳкамай гуфтагиай, ҳоҷатхона дора. бардоро ана ака нархша гӯш кунем. нархиш дар бар экран дидена ба фикрам уже 95 000 сомон мега. хай бардорои 95 000 сомон мумкин мегав, хай бо ягон сомони дигаша мумкин арзон куна. номерои телефонаш ҳаст, имо WhatsApp дора, занг бизанен, ҳози бихаренаш. дӯстони азиз, мегзарем ба 4 эълони имрӯза. квартираҳои арзонам дар охири видео ҳастай. бароям бо як бор дига даётон биёрам. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, қариби молбозори навшда будай. ишам ай бозори Корвон то хонара 8 километр дуртар будай.
ду сотиқ заминда се дархонаи фасон кардагӣ яъне ки ана ремонти замонавӣ доштае. ов свет ҳаст, ҳуҷҷатҳош 100% гирдихона чӣ хеле десен маҳкам кардагӣ ҳоҷатхона дора. нархша 125 000 сомон мега. мумкин хай бардро арзон ҳам кина. номрои телефонаш ҳаст, имо ватсап дора. маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо хулоса занг бизанен ё имо ватсапшда бинависен. комментариҳои пешинар аҳамият додум ба гуфтанд ки ай шаҳри ҳисорам ягон хонаи арзон бимонен, мақсад нархиш соз боша, хонаи соз боша мехарем гуфтабдан дар комментари навистабдан бардоро. ина хушу гӯшкунед хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор тарафи ана бозори балх шуда бидай канечкаи маршрути 27 20 сотиқ замин дора бардро. 20 сотиқ заминда 10 дархона кардагӣ ремонт дора, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам кардагӣ. нархша 400 000 сомон мега. агар мошинам битен болои сумам битен дӯстони азиз мешидай. хай варианти соз гуфтесай, мисол ягон мошин дошта бошем болои сум битен ҳами хонара бихарем. 400 000 сомон. номрои телефонаш ҳаст, занг бизанен маълумоти бештара бигирен. бардуроан аки мегзарем ба як хонаи фасони дига, неки хушрукшкунен хонаи зурайда ами мада маъқул шуда ми хона. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ана заправкаи Ориона қафо шуда бидай. ай бозори корвон то хонара 8 километр дуртар бидай. 8 сотиқ заминда 6 дархона кардагӣ, ремонт дора, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100% гирди хона маҳкам. нарша бардуро ва хоҳари азиз 175 000 сомон мега. мақсад 8 сотиқ замин 6 дархона мусол мумкин соз боша, 175 000 сомон бо арзонам мешава. номрои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара ё занг бизанен ё имо ватсап шуда бинависен. аз куҷо ки хона замин квартира дар кораи ҳози дар комментара бинавис, ман арзонтар ёфтам, барои тра реклама мекунам шеринар. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри душанбе, поёни корвон, 4 сотиқ заминда 4 дархона кардагиай. ремонт дора, овсвет ҳаст, ҳуҷҷатош 100% гирди хона, як тарафаш мисол ҳуй буда, як тарафаш маҳкам. нарша бардуро ва хоҳари азиз 142 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен, арзонам мекуна. марҳамат бардуро хаям ка маълумотша додагиай. агар форатон мисол маълумоти бештара бигирен ё ки ҳамин хонаро хариданӣ бошен бардуро да ҳамин рақамҳо занг бизанен ё имо ватсап шуда бинависен. мақсад шерои нар ака ҳамун лайкора биҷиқен. оли шерои нар гуфтам ба як чи нависай ки ҷа шерои модаам ҳастай. дӯстони азизам, ака мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ, квартираҳои арзона гӯш кунед. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи ҷаббор расулов, духонага дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. бардуро ана домои пешинаи хона ремонт кардагиай. дига маълумотош навистагӣ нест. бардуро хай мисол афсус хай харидор бошен, занг бизанем, мисол маълумотоша мегирен. нархша 145 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен, арзон мешава. духонага дар 3 этаж хеле гуфтам, хай на номрои телефонаш ҳаст, наршам дар бар экран навистагиам. дӯстони азиз, дига маълумотош камтар навистагиай. касе харидори аниқен, занг бизанен. бардаҷоно мегзарем ба эълони навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе, духонага дар 1 этаж қарор дорад, 38 квадратни метр, райони фирдавсӣ, тарафи гулбута гуфтисай. дом бардуро навастройкаи хонара нав ремонт кардагӣ будиян. соҳиби квартира бардаҷоно бисёр маълумот додагӣ нест, фақат ки ана нависагия ки сирожна хонаи фурӯшӣ дар гулбута. нарша 170 000 сомон мега, арзон мешава. яки духонага бардуро 170 000 сомон, ин нархи созай, мисол дар душанбе нархи созай. касе харидори аниқ бошен, ина номрои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, монда набошене, бефара нашиден охи. бардуро мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира десен бардуро қарор дорад дар шаҳри кӯлоб, як хонага дар 5 этаж қарор дорад, 46 квадратни метрай. дом бардуро навастройка будай, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки хонаи
хона таъмири замонавӣ дора 46 квадратни метр бо арзон мешава. илтимос танҳо беҳуда занг назанед гуфтагиай. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин, ана 10 микрорайон. нархша 160 000 сомон мега арзон мешава. хонаи зур будаине ки мақсад ремонт шанфасон ҳамаш зур. харидорои аниқ занг бизанед. бардро мегзарем ба эълони навбатӣ. ин квартира дестен дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. бисёри бардро нависафтанд ки шаҳри Хуҷанд дар мисол квартираи арзон монед. бардрои квартира дестен хеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. якхонага дар 3 этаж қарор дорад 35 метри квадратияй. 3 микрорайонушда бардро ана 3 микрорайони шаҳри Хуҷанда. домои пешина хона ремонт кардагия. соҳиби квартира мега ки ана якхонагаи фурӯшӣ дар 3 этаж 3 микрорайонушда. ремонтиш мисол соз будай, ремонти фасон, нархша 159 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. номарои Тоҷикистонаи бардро касе харидорен занг бизанед. бардрои азиз мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа. якхонага дар 5 этаж қарор дорад 36 квадратни метр, райони Тецда. дом бардро навастройкаи хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки дом 6 этажа, ремонт коробка, қариби ана чораҳаи Тец. варианти беҳтаринай дом обод аст гуфтесай. 2 ҳафта да метавонем ки ремонташ кунем, бидроен зиндагӣ кунем. агар мисол форатон хидмо ремонт мекунем, хай бо далчи маслиҳат мекунем гуфтагия бардро. нархша 156 000 сомон мега. маълумоти бештара дӯстони азиз да ҳамин рақамҳо занг бизанед. хонаи коробка мисол мегирӣ ремонтш мекунӣ, ҷои соз дай. гуфтесай ки агар на форатон хидмо ремонт мекунем, не ки мисол бо маслиҳат мекунем, мумкин нархиш дига шава хай. номарои телефонаш аст, барои маълумоти бештара занг бизанед, бипурсед. дӯстони азизам, монда набошем бо як бор дигава ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. ана касе ки то охири видеоро қатима тамошо кард, дар комментария рақами 5 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақчақ када тамошо кардем. ва дӯстони азиз, агар имконият боша ҳам як дона лайкира биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. агар битонен ҳамин видеоро имо ватсап чи сайти дорем поделитсия кунед бардро. ва дӯстони азиз, раҳмат барои дастгиритон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хай.